ассалому алайкум ба кулли ҳамватанони азиз. рӯзи ҳар яки шумо ба хайру шодӣ бошад. мисли ҳарвақта бо шумо ҳастем ва бо шумо мемонем. дӯстони гиромӣ, дар навори имрӯза якчанд мошинҳоеро пешкашатон мегардонем ва боварӣ дорем ки мошинҳо ба шумо маъқул мешаванд. ногуфта намонам дӯстони гиромӣ, 70% шумо меҳмон ҳастед. хоҳиш мекунам бародарои азиз яктаи лайки бепула бизанен, подписатсия кунен ва зангулаи канала фисе намонен, то ин ки аз ҳаррӯза наворҳои мо бохабар бошед. дӯстони гиромӣ, ҳар он чизе ки барои фурӯш доред, мошин, хона, замин, ҳатман дар ватсайп мо равон кунед, мо рекламаш. мошини якуми мо Daiwo Nexi, соли барои 6997, мотори 1.6 литр, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Фархор. нарша 22 000 сомони тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли русӣ 149 000 рубл мешавад. телефонош дар рӯи экран ҳаст. мошини дуюм Opel Astra F дар кузови хачибек, соли барои 6997, мотори 1.6 литр, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нарша 42 000 сомони тоҷикӣ мегӯяд ки 287 000 рубли русӣ мешавад. номерои мошин соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг бизанед, бо арзон мешавад. хулас мошинча на панава, чашкиҳо ҳама 100%, мотор, ходовой ҳама қоидави, дискҳои плистиш, краскаш бесарапин, ягон камбудӣ надорад. занг бизанед, бо арзонам мекунад. мошини дигар Opel Astra G дар кузови караван, солиш 2007, мотор 1.4, сӯзишвориш бензин, газ, передача коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 69 000 сомон мегӯяд ки ба рубли русӣ 472 000 рубл мешавад. хоб, мошин дигар Mercedes Benz, солиш 1999, мотор D, сӯзишвориш бензин, газ, передача коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нарша 80 000 сомонӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза русӣ 547 000 рубл мешавад. номерои мошин соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг бизанем бародаро. хоб, мошини дигар Opel Astra G дар кузови седан, соли барои 6999, мотор 1.6, бензин, передача коробкаш механик. хоб, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 15 000 сомони тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли русӣ 102 000 рубл мешавад. бародарои азиз, мошин краска талабай. хоб, яде ҷои парокош пусидагӣ дора. хулас ки камтар меҳнатиш мекунӣ, мошинчаи хуб мешавад. касе ки конкретни харидора мақсад мегирад, мошина айнол тайёр мекунад, камтар сум расход мекунад, иншоалло ки мошин беҳтарин мешавад. мошини дигар Chevrolet Lacetti, соли барои 2006, мотор 1.6 литр, сӯзишвориш бензин, передача коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хулас тонировка дорад, краскаш бесарапинай, мошинча тайёр кардагиай, салонаш тозай, фақат фурӯхта мешавад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нарша соҳиби мошин 60 000 сомонӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза 410 000 рубл мешавад. хоб, номерои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. бародарои азиз, занг бизанед, бо айноми канали мо гап занед, ҳатман ба шумо арзон мекунад. мегзарем ба мошини дигар Opel Astra F дар кузови хаҷибек, соли барои 6996, мотор 1.6 литр, сӯзишвориш бензин, газ, передача коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошинча тозай, навай, краска талаб нест, салоншам тозай, хушрӯай. хоб, фурӯхта мешавад бо нархи 38 000 сомонӣ ки ба рубли имрӯза 260 000 рубли русӣ мешавад. хоб, телефонои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг бизанед бародаро, бо арзон мекунад.
мошин дигар Chevrolet Lacetti соли барояш 2005 мотор 1.8 литр сӯзишвориш бензин газ передача коробкаш механик мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе нархша соҳиби мошин 35 000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли русӣ 239 000 рубл мешавад. хуб дӯстони гиромӣ кадоме ки харидори конкретния занг бизанед бо арзонам мекунад. дӯстони азиз як чиза ногуфта намонам ки меҳнати моро қадрдонӣ кунед як таи лайк подписатсия ва зангулаи канала фиседа монед то аз ҳаррӯза наворҳои мо бохабар бошед. навора давом метем то охира тамошо кунед. мошин дигар Mercedes Benz соли барояш 1998 мотор 1.8 литр сӯзишвориш бензин газ передача коробкаш механик мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе нархша 58 000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯзаи русӣ 397 000 рубл мешавад бародаро. хуб номерош дар рӯи экран ҳаст касе конкретна харидораш занг бизанед. мошини дигар Opel Zafira соли барояш 2010 мотор 1.7 сӯзишвориш дизел передача коробкаш механик мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе нархша 70 000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд хуб ба рубли имрӯза 479 000 рубли русӣ мешавад. хуб дӯстони азиз номерои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст занг бизанед гап занед. соҳиби мошин мошинша бениҳоят таъриф мекунад салонаш тоза краскаталаб нестай қой давик ягон камбудӣ надора мошин фақат сумхати алиш мешавад бародарои азиз занг бизанед аз номи канали мо гап занед бо арзонам мекунад. хуб боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошед дӯстони гиромӣ.